Я Ювен Гарибон история як бародара ки монанд ба ҳаёти чанд каси дигара. Garibon Records. Хай занакҷон, ман парвоз дорам, хита эҳтиёт кун, ки тоқативу фарзандома дорам дар ҳаётам. Ман ғарибӣ мерам, ки як мадӣ кунам, муҳтоҷи касе нашем дар ҳаёт ма хуб кунам. Зиқ наша ҳаррӯз зангит мезанам, ман ай Россия медонам ёд мекунӣ 6 моҳ, пас миём насиб як соати дига монд. Барои палёта намехом ай бара дур бирам, не ки и ҳаётай ҷои кор стройка дахини ки ях нашам ба хотири зану фарзандам тоқат мекунам ҳамаша. Миён ма сахт мебандам, кор мекунам ба сари хам, то ки пеши зану фарзанд бирам ба сари баланд. 8 соат кор дар як рӯз тамом, баъд интернет, ютуб ба ёди Тоҷикистон. Чӣ гап бошад дар ватан, яке дидим ҳарфера, бо марди бегона хафидиян зани касера. Як минут без безани нозанинум, интизор набудим тира дай видео бубинум. Чӣ ба ачком рехтеста, дастом ларзидеста, ехидо бугу ховай, и ҳақиқат неста. Хевар дорам сарма чашмом хира шида, ячка зани маихи набуд ва яки бера ашкат. Куркадак чашмома ашкои рехтагим, ё кино биношидум ба ду чашми кортадид. Нафаҳмидум зиндагӣ доштам морхати, ма як мадӣ кадани будум, ту як мамнон кадӣ. Нафаҳмидум ма фикр када гапома, ма иҷада мирум, ма музиқ намешавад тамоман. У намекада ёд ғайри ма дошта ёр, и корта тоқа ма нефаҳмид 700 000. Ма чӣ хебар бигардим ба и ҳолум ба ватан, ба и кори кадагит ки тира мега аҳсан. Ҳароми ношикр ту ай чӣ кам будӣ дошти, гапота тори сар мекам, обрӯма зери погзошти. Агар ма бар бигардим бовари 50% қасди ҷони ту мекунам. Бад ай блогерист чақа фойда диди ту, гап за бародар хидмато қа мегуфти, сум медодим 10 баробар. Не ки дар кор набуд, чӣ коре карди ҳози хе кор намезеба да марди тоҷик. Garibon Records. Блогеро, шумо мебинед просмотротон бисёр меша, хиёлтон мардумда интересни ай коротон. Просмотрҳои шумо 80% ай ғарибӣ ай. Аваё радди интерес не, бисоша алахон мекунед. Бас кунед коротона, ғарибора киштание шумо.